салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. имрӯза мавзӯъҳои мо дар бораи Чоршанбе Чоршанбеев ва Нурулло Алиев. Касое ки Чоршанберо намешиносанд, мехоҳем Чоршанберо қатишон шинос кунем. Чоршанбе соли 1995 дар шаҳри Хорух ба дунё омадааст. Дар оила 3 нафаранд: хиди Чоршанбе, додар ва хоҳараш. Тақрибан 5 сол пеш машқҳои омехтара сар мекунад. Хиди ҳамун сол Чоршанбе дар ҳамин намуди варзиш чемпиони ҷаҳонӣ мешавад. Аввалин бохти Чоршанбе ба Земил Эмадов буд, ки 2 сол пеш гузашта буд. Дар вақти бой Земил назар ба Чоршанбе опытнитар буд. Айрӯи ҳамид Чоршанбе да Земил бой метия. Бохти дуюми Чоршанбе боша соли гузашта да бой Артур Шапиев буд, ки сабаби бой доданаш ба оринҷ задани ҳариф буд. Барои ин кораш Чоршанберо дисквалификатсия мекунанд. Мы еще встретимся, согласен? Все, чё? Но бой еще будет у нас. Так и скажи, да. Бой будет. Я с парнями встречаюсь, если что. охирон бои Чоршанбе дар организатсияи Fight Night бо Радомир Филиппов гузашт, ки Чоршанбе дар баромадаш ғолиб омад. Дар як видеои худ Чоршанбе гуфта буд, ки ман ай помирам, ва бо ҳамин гапаш тоҷик буданша рад кард. Бойца, как распиаренного, там есть Чоршанбиев или как? Знаешь, вроде он таджик. Бойца мы... Ты что-то говорил там, таджик, не таджик. Таджика в зеркале увидишь, я помирец. Понятно тебе? Помирец, вот так большими буквами, помирец. ин гапи Чоршанбе ба мардуми тоҷик сахт расида буд ва бисёри блогерои тоҷик дар каналошон ответ доданша. Чӣ хеле ки гуфта гузаштем, охирон бои Чоршанбе бо Радомир Филиппов гузашт. Чоршанбе дар охири бой мега: ман ай помирам, не ки помирам дар Тоҷикистон қарор дора ва ҳамаи мо тоҷикем. Мо фикр мекунем ки маънои ин гапаш бахшиш президент ай тоҷикора дора. Я родом с Памира, Бадахшана. Памир, Бадахшан. Бадахшан находится в Таджикистане. И так как таджики тоже наши братья. Нурулло Алиев яке ай бойцои ММА мебошад. ӯ карьераи худша соли 2018 оғоз кардагиаст. дар карьераш ҳамагӣ 4 бой гузарондагиаст, ки дар ҳамаш пирӯз шудагиаст. вай дар мусобиқаҳои Федератсияи ММА Самара баромад кардагиаст, ки дар уҷа Қатӣ Рамазон Амиров, Расул Мамадбеков, Артур Зайнуков рӯбарӯ шудагиаст. Нурулло Алиев дар яке аз барномаҳо иштирок кард. дар рафти барнома ба Нурулло савол метиҳанд, ки дар бораи Чоршанбе чӣ фикр дорӣ ва умуман қатишинос ҳастӣ ё не. Нурулло дар ҷавоб мега: ман қатишинос нестам, вале чандта видеоша дар Инстаграм дидагиам. бо ай Нурулло мепурсанд, ки гапе ки Чоршанбе гуфта буд, яъне ман ай помирам, не ки тоҷик нестам, чӣ фикр дорӣ? Нурулло мега: мо касера маҷбур намекунем ки бига ман тоҷикам. ин фикри шахсии ҳамон одамай. дар саволе ки агар қатӣ Чоршанбе бой монанда қатиш ба майдон меброӣ, Нурулло дар ҷавоб мега: қатӣ касое ки тоҷикана атрицат намекунанд, ман намехоҳам дар як майдон рӯбарӯ бошам. лекин агар тоҷик буданша ба калла нагира, гарчанде ки дар Тоҷикистон таваллуд шуда ба воя расида бошад, ман тайёрам вая ҳарифи худ бинам. дар интервюи дигаре ай Нурулло Алиев мепурсанд, ки ягон бор туда хиёнат кардагианд. Нурулло дар ҷавоб мега: бале, ин корам айсари ман гузаштагиаст. ман фикр мекардам ва ё дӯстоманд ва ё бародароманд, лек баъдан фаҳмидам ки ғайр бародарои хунии худат ягон каси дига бародар шуда наметонистай. дар саволе ки чӣ фикр мекунӣ дар бораи Чоршанбе, вай ай бисёри спортсменои тоҷик машҳуртара ё не, Нурулло ҷавоб мега: шахсое ҳастанд ки тамошош мекунанд ва ҳурматшон мекунанд, барои ки халқ да мефора. ғайр ибо ҳастанд шахсое ки фақат барои ба ҳолат хандидан тамошо мекунанд. фикр мекунем маънои суханои Нуруллоро ҳама фаҳмид. Нурулло бо мега: ман организатсияи Pop MMA ҳамчун ҷои клоуно медонам. дар охири барнома ай Нурулло савол мекунанд: санаи 25 декабр дар майдон кира намояндагӣ мекунӣ? ҷавоби Нурулло Алиев хеле хуб буд. вай дар ҷавоб мега: ман танҳо Тоҷикистона намояндагӣ мекунам, танҳо Тоҷикистона. мо ҳамиқа хабар дорем ки Нурулло Алиев аввал дар Тим Баёнов баромад мекард, лекин аз суханои вай маълум мешавад, ки вай дига дар Тим Баёнов қарор надорад. Нурулло Алиев бисёри бад ба Ҳабиб Нурмагомедов монандӣ дорад. ин чиз да ҳама қоилае. дар яке ай пресс-конференсияҳо Ҳабиб Нурмагомедов дар бораи Нурулло Алиев мега: Нурулло Алиев ҳоли ёшай, ин синни соле ҳастае ки одам дар зиндагӣ опити кам дорад. Ҳабиб мега: якчанд бои Нурулло Алиева тамошо кардагиам. дар майдон худша хеле хуб нишон метиҳад. хулас ояндаи хуб дорад, ба шарте ки то охира рава ва дилмонда нашава. тамошобинони гиромӣ,
фикрҳои шуморо дар комментария интизор мешавем. ба гуфти шумо бои Ҳамид Нафар мешава ё не? Агарам шавад дар уҷа чӣ гап мешава? ба гуфти шумо дар бой кӣ ғолиб меояд? дар ҳаминҷа барномаро ба анҷом мерасонем. хайр, то барномаҳои оянда ба канали мо обуна шавед ва зангулаву лайкро фаромӯш накунед. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.